расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабуки UFC панҷум рақами рейтинг Матеуш Гамрот бо рекорди 24-2 зидди 11-ум рақами рейтинг Дэн Хукер бо рекорди 23-12 рӯзи 18 август дар турнири UFC 305. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни 57 килограмми ACA Курбан Гаджиев ба тобови ҷангори вазни худ Азам Гафоров ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Азам Гафоров дар интервю бо Асланбек Бадаев гуфт ки Курбан Гаджиев кӯшиш мекунад ки маро ба замин афтонад, аммо ман намегузорам ки ӯ ин корро кунад ва дар стойка ӯро мезанам. ана шаби гузашта бошад Курбан дар ин суханҳои Гафоров ҷавоб дод: тайёр шав бародар, ман бо ту гӯштин мегирам. ин чиз барои ягон кас сирри пинҳонӣ нест, гуфтааст Гаджиев. Я тоже, брат, хотел бороть буду по-любому. ва дӯстон бояд гуфт ки Гаджиев дар ҳақиқат гӯштингири сахт аст ва ӯ кӯшиш мекунад ки муҳориба дар замин гузарад. ана Азам бошад зарбазани сахт аст ва Азам кӯшиш мекунад ки муҳориба дар стойка гузарад. ва боз Азам Гафоров чунин хатарнок аст ки бо як зарба рақибро ба нокаут равон карда метавонад. барои ҳамин дӯстон ин муҳориба байни гӯштингир ва зарбазан мешавад ва касе ки нақшаи худро ба кор дароварда тавонад, дар ин муҳориба бартариро ба дасти худ мегирад. ва дӯстон, як факт аҷиб: расо 10 сол пеш, аниқтараш моҳи июли соли 2014, Курбан Гаджиевро дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. лекин ҳамон муҳорибаи касбӣ набуд. Муин ягона ҷангоре ҳаст ки Курбанро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст додааст. то ин дам Курбанро дигар ягон кас бо тариқи нокаут ё ин ки сабмишн шикаст додагӣ нест. ба фикри шумо дӯстон, Азам баъд аз 10 сол кори кардаи Муин Ғафуровро такрор карда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. тобови ҷангори вазни ним вазнин UFC Магомед Анкалаев оиди чемпионии Алекс Перейра фикрҳои худро баён кард. ӯ аз вазни миёна ба вазни мо баромад ва ду зарбазани хубро шикаст дод, аммо ӯ бо рақибе ки греплингро мефаҳмад ва хуб гӯштин гирифта метавонад вохӯрдагӣ нест. алекс, то он вақте ки ту бо чунин ҷангори ҳаматарафа ба монанди ман вонахӯрӣ, ту худатро чемпион номида наметавонӣ. рақиби навбатии ман Алекс Перейра мешавад. ҳозир гуфтушунидҳо рафта истодааст ва мо шартномаи ин муҳорибаро интизорем. мо дер боз буд ки ин чизро интизор будем ва умедворем ки рӯзҳои наздик ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. ин дафъа ӯ аз муҳориба зидди ман гурехта наметавонад. ҳама медонанд ки ман сазоворум, гуфтааст Анкалаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат дар вазни ним вазнин аз ҳама зиёд Анкалаев арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст ва умедвор мешавем ки UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. чемпиони пешинаи вазни ним вазнини ACA Муслим Магомедов дар суханҳои финалисти гран-прии вазни худ Фаридун Одилов ҷавоб дод ва ба ӯ муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: Фаридун як-ду ҷангвари сустро шикаст дода ба худ боварӣ пайдо кард ва ба ман зурӣ карданро оғоз кард. ман фикр мекунам ки барои ӯ ҳоло барвақт аст ба тарафи ман зурӣ кардан. мухлисони ӯ бигзор ки чизе хоҳанд нависанд, лекин худи ту Фаридун каме ором бош. барои ин корро кардан ҳоло барвақт аст, гуфтааст Муслим. ва дӯстон, ростӣ ин суханҳои Муслим Магомедов маро ҳайрон карданд ва ҳозир мефаҳмонам ки барои чӣ. Муслим мегӯяд ки дар ACA Фаридун як-ду ҷангвари сустро зад ва ба худ боварӣ пайдо кард. якум, касеро ки ба Фаридун доданд зидди ҳамон ҷангид, яъне Фаридун барои худ рақиб интихоб накард. дуюм, оё Вагнер Прадо ва Михаил Махнаткин рақибони сустанд? худи Муслим Магомедов чанд рӯз пеш бо Григорий Матевасян тамоми 3 раунд ҷангид. ана Григор бошад бо Вагнер Прадо тамоми 3 раунд ҷангид. Фаридун бошад Вагнер Прадоро дар дуюм раунд шикаст дод. сеюм, роҳбарони ACA дар ҳама ҷо дод зада мегӯянд ки ACA беҳтарин ташкилоти ҷаҳон аст, дар ҷои дуюм баъди UFC қарор дорад.
агар ин хел бошад, пас дар ин ташкилот рақибони суст тамоман бояд ки вуҷуд надошта бошанд. барои ҳамин дӯстон аз ин ҷо гуфта мешавад ки Фаридун не худи Муслим ба худ сахт боварӣ пайдо кардааст баъди якчанд ғалабаҳои дилгиркунандааш ва мо боварӣ дорем ки агар ташкилот дар оянда муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд, пас Фаридун ӯро шикаст медиҳад. лекин айни замон барои Фаридун Муслим Магомедов тамоман шавқовар нест, чунки Фаридунро муҳориба барои камарбанд ва $1 миллион зидди Адлан Ибраҳимов интизор аст. баъдан мешавад ки муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд. дӯстон, худи шумо дар ин суханҳои Муслим Магомедов чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.